ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дуразотан. Дӯстони азиз, бо тамоми қалб кӯшиш мекунам ки баҳри шумо беҳтарин навраҳоро бисозам. ҳар як назари шумо барои ман ин муҳим аст бардоро. ба шумо будан яъне ки маро танҳо намегзара. шумо барои мара на танҳо бинанда, балки дӯст ва ҳамроҳи ман ҳастед бардоро. лутфан бо ман монед, навори маро тамошо кунед. касоне ки дар ҳамин канали мо нав омада бошад, хоҳишмандам лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. мисли ҳамин инсонҳое ки ман имрӯз хонаҳояшонро пешниҳод мекунам бардоро, агар бошад хона, мошин, замин, чизе ки ҳаст, дар рақамҳои мо муроҷиат кунем бардоро, мегирам, рекламаш мекунам. гапа зиёд намекунем, тамошо мекунем навори имрӯзара. мегузарем ба эълони якум. дар эълони аввал ду эълона пешкаш мекунем бардоро, яъне ки ҳаст як хонаага ва ҳаст ду хонаага. ҳозир бинен видеошам ҳаста бардоро. дар шаҳри душанбеи ноҳияи фирдавсӣ, маҳаллаи шайнак меган. хуб, як хонаага 30 метри квадратӣ бо нархи 95 000 сомонӣ ҳаст ва ду хонаага бо яъне ки 40 метри квадратӣ бо нархи 120 000 сомонӣ. бардоро рақамҳош 405 668 888 телефони дастӣ. ба ҳазор бошен беҳад хонаҳои хуб аз душанбе, яъне ки аз 300 000 боло нест бардоро, аз 260 000 поёнтар. ҳамин хел хонаҳои хуб аст, тамошо кунед. иморат 4 ошёнаагай бардоро. бинед бо газоблок сохтагиай хонара. ҳамин рақамҳое ки мондагим WhatsApp ва ҳамдастӣ аст, метавонед ки шумо занг бизанед. хоҳишмандам боқӣ монда маълумотаро бипурсед. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. як тайгар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара аст, деҳаи Гулобод. бинед дӯстон, 3 ҳуҷраага 10 сотиқи замин дорад. 3 ҳуҷра 10 сотиқи замин бо нархи 170 000 сомонӣ. хонара дарунша бинед бардоро, бача арзанда ҳаст. нархи наво ба худаш арзанда. фикр мекунем ки бо камтар дига муомила карда мешавад бардоро. 170 000. рақамо 06 88 39 87 дӯстон. ин дам WhatsApp аст. боз рақамҳои русӣ ам дорад ба +7 901 345 49 59. анайда бошад ба WhatsApp бардоро. кухни, ҳаммом, дегдохона, аловхона, хулос ҳамаш ҳастай. обе ки шумо мехӯрен, мақсад 100 метр дуртарак ам хейр аз инса дора. ҳаст дар тарафҳои деҳот, ана тавассути ароба ёки босател меравам меравам. мақсад овшон 100 метр дуртар дай. марамат кунед дӯстон, ба ғишти лоӣ сохтагиай, ба ғишти лой кардаги деволои мехонара. мақсад агар харидорҳо боша, ҳатман занг бизана. харидорҳо набоша, хоҳишмандам аз шумо бардораҷоно зангшон назанед. ҳуҷҷатҳош созай. ба сеюм эълон мегзарем. ана эълонҳои хуб, квартираҳои нағз, нарх-навои арзонтар. анаки саршид бардоро. хоҳишмандам якта лайк шава, дар ҳамин канал подписатсия кунед, касоне ки наомаген. хулас, квартира фурӯшӣ дар хуҷанд аст, дар сеюм микрорайонаш. сеюм микрорайон киҷодай бардоро, дар панҷшанбе бозор ҳам тарафода. хулас, иборат аз як ҳуҷра дар панҷум ошёна қарор дорад. худи ҳамин квартира 38 метри квадратӣ, пашти 40 метри квадратӣ, 240 000 сомонӣ. тамос ҳатман тариқи WhatsApp зангшон мезанад када бо тамоми чизу чораш мефурӯшмш. мега дар сари роҳ магазин аст, маршруткаам мерава. хулас, хона ҷои нағз дай бардоро. рақамои 926 20 14 39. марамат занг бизанед, касоне ки харидор ҳастанд. ҳамом ҳоҷатхонааш ҷудо-ҷудоай бардоро. гуфтамонтон отдельни ҳамом ҳоҷатхонае. отоплени надоранд ки ишам бугумтон. срочна боз камтар дига муомила мекунем мегакон. ба чорум эълон мегзарем дӯстони азиман. квартира фурӯшӣ дар Бустон, яъне ки дар Чкаловский, дар стари аэропорт. иборат аз як ҳуҷра, хонаи як хонагай дар якум ошёнае бардоро. обши 30 метри квадратиай бо нархи 260 000 сомонӣ. шумо об свет меген бардоро. дар ин масъало айни ҳол мушкилӣ нестай. 260 000 нархи хонара камо кардан, бо насиб боша муроҷиат мекунем, мега муомила мекунем. мега срочна бояд буфурӯшем мега квартирара. хона дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. таъмири хуб. худаш дар якум ошёнае бардоро.
як хонагай бо кантарига хеле ҳавлича ҳам дора. ин хона хонаи сексиага, яъне ҳавлича дора, мақсад исуси фарзандакои шумо бозӣ мекунад мегарда. занг бизанед касоне ки харидор ҳаст дар ами рақамони 929 89 95 15. ба эълони панҷум мегзарем дӯстони азиман. эълони панҷум чи аст? боз як тайгар квартира фурӯшӣ дар Душанбе ки як хонага аст дӯстон. як хонага дар поёни якум ошёна, яъне и сокилни этажа шер бачаҳо гуфтамонтон аз аввал бардоро хитон як чашми назар кунед ҳозир одамо баъзеш мақсад дар хонаҳои семенблоки ки кондитсионер надора ҳамахелда зиндаги ҳастанд. хуб 239 000 сомонӣ як хонага 26 метри квадрати цокилни этажа. ҳамон ҳоҷатхонааш бардоро ягай чихе ки дида истодаи хитон ба чашми сар ана ҳамин домай бардоро хай ки бо вақте ки 1 сум ним сум дига агар ҷамъ кардем бардоро ира мефурӯшенда боз ягон хона дар агар ошёнаи боло маъқултон бошад мегирен. ҳатман тамос гиред дӯстон. ватсап якара мондагим 888 222 480 рақамҳош марамат занг бизанед. харидорҳо фақат хоҳишмандам. ба эълони шашум мегзарем дӯстон. ана ки квартираи фурӯшӣ ки дар ҳисоби коробка аст дӯстон оғоз шид дар Душанбе дар повороти Ленинград. иборат аз 2 ҳуҷра 100% муҳайё нест дар 8-ум ошёна, яъне ки ака бинен дӯстон. доми тайёра иҷозати таъмир дорад, техпаспортам ҳаст, айни ҳол без ремонт коробка аст. ҳаммом ҳоҷатхонааш ҷудо мешавад. навсохт, яъне ки срочно баъд бифурӯшаш 230 000 сомонӣ 2 ҳуҷрага 41 метри квадрати. хуб марҳамат бардор иҷозати таъмир дошта бошад. шумо хостянам хеле ман баҳри шумо пешкаш кардам канали Автотв ва агентства бардор ҳамин канали ман аст. рақамҳои 550 12 78 78 занг бизанед. техпаспорт доштааст бардор. марҳамат муомила кунед касоне ки харидор ҳастанд. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстони азиман. боз як тайга квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. аниқтараш дар рӯдаки дохил мешавад. повороти Ленинград ҳаст. дар чорраҳаи светофорай назди масҷиди ҷамъахонаи Калон. назди масҷиди ҷумъаи Калон. хуб иборат аз 2 ҳуҷра 2 хонага дар 6-ум ошёна ҳаст. ҳамагӣ 47 метри квадрати 250 000 сомонӣ нархи наво карда истоданд. ҳамин квартира боз арзон мешавад. дар доми 10 ошёнага лифтдор перегородка рафта истодааст. айни ҳол сохтмон то 5-ум ошёна расидааст мегӯяд. обу барқи доимӣ, канализатсияи шаҳрӣ. муҳлати тайёршавиш бардоро 4-5 моҳи дигар. иҷозати таъмир баъди 4-5 моҳ. хуб аммо рақамҳое ки дар поён буд ҳатман занг бизанед. ба 8-ум эълон мегзарем дӯстони азизу арҷуманд ва гироми қадри ман. квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дар шаҳраки Шарора и хеле ҳасте бардоро. дар шаҳраки Шарора 2 хонага дар 7-ум ошёна ҳамагӣ 41 метри квадрати бо нархи 250 000 сомонӣ. бардоро хоҳишманд баҳри ҳамин нарх навоҳо як донаи лайк шава. аз шумо ягон чиз намеравад. дар канали мо насиб боша анамхе хонаҳои арзон то ба қадри имкон, яъне ки пешкаштон мекунем ки ҳамин баъзе шумо ҳамин қадар маблағ дошта бошед агар як балокада бахаред. дар 7-ум ошёна аст. 2 ҳуҷрага 250 000. тамос гиред ҳатман рақамҳои 400 02 47 69 бо мегтон 400 02 47 69. дар центри шаҳри Шарора назди беморхона ва мактаб ва боғча дар 7-ум ошёна обу барқи доимӣ, таъмири хуб зиндагӣ карда мумкин бардо. кухни гарнитур, мошинаи ҷумъашӯиам дора. боз якчанд қисмати дигар ба фикрам ки метатон. ба 9-ум эълон мегзарем дӯстон. хуб хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. аниқтараш дар Мағмуруд мега дӯстон 11 километр болотар аз Амонал. хеле ҷо дорад Душанбе. хуб 3 ҳуҷрага аст. 10 сотиқ замин дорад плюс ҳамаи 200 000 сомонӣ нархша мега. бардор хитон хонара
ҳолатш асосиянш бинанда баҳо битен ва фикри ақидатона ҳатман дар комментария бинависен. бародарои ғарибӣ аз ғарибӣ тамошо карда истода бошен. ҳамин комментария ман дӯст медорам ва ғарибӣ бинависен. тамом. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 117 17 98 38 занг бизанед бардор. обу барқи доимӣ ҳастай бо тамоми чизи чораш мефурӯшад. камон ин хи хона боша шербачо пешкаш кинен сразу рекламаш мекунен. насиб бошад бардорои хонахар беҳад зиёд ҳастанд, савдош мекунанд аз кадом нуқтаи ҷумҳурие ки набошад. хуб, хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтар дар ноҳияи Сомонӣ, яъне ки дар Кулписта худи ҳамин хона қарор дорад. 2 дар хона 6 сотиқ замин. ҳолати хона ҳамин бардоро 2 ҳуҷрагас 6 сотиқ замин дорад. гуфтам онтор бардоро дар Душанбе, дар ноҳияи Сомонӣ, дар Кулписта. боқӣ монда маълумотро ҳатман аз худи яка бардоро бипирсен. бо насиб боша шумода арзон мекунад. тамос рақамҳои 911 04 74 84. хона дар Кулписта аст. коробка кардаги ака ба ҳисоби коробка. таъмир яъне ки 100% нест. алиш фақат ба сексия. касоне ки аз хонаи сексия яъне ки нав рафтаина маъқултон намешавад бихоем алиш кинем бардоро. и хеле вариантон дорам якам. ба элони 11 мегзарем. элони 11 чие бардоро? ҳатман лайкора бизанед, дар канал подписатсия кинед шербачо. навор ба анҷом расид. хоҳишмандам фикри ақидатон дар комментария бинависен. хона бошин, замин, квартира, мол, маҳсулот, техника барои ҳамкорӣ, авиакасо метавонед ки муроҷиат кунед бардоро. марҳамат, ба хотири ҳамкорӣ, ба хотири рекламагизорӣ дар ҳамин рақаму занг бизанед. Автотв ва агентство ТВ бардоро ҳама вақт дар хизмати шумо. боқӣ дар паноҳи худо бошед. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо дид, яъне навори маро тамошо карден. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад шербачаҳо. паноҳтон ба худо. фаромӯш накунед лайкора, комментария, фикри ақидатона.